соли 11 июн. ҳидояти 10 сола бо ақрабояш барои таҷлили ҷашни алмусӣ ба маркази исмоилияи душанбе омадааст. ӯ аҳамияти ин ҷашнро медонад. ба тахтнишинӣ имоми замонаш хурсандиҳо мекунем, якдигарро табрик мекунем, беморҳоро хабар мегирем ва ба беморҳо ягон чизи ғамхорӣ мекунем. бештарин кӯдакон дар хона аз волидайн дар бораи имоми худ маълумот гирифтанд. 60 солагӣ ба тахтнишинӣ Шоҳкарим Ал-Ҳусайнӣ мебошад. самира хонандаи синфи ҳафтум аст. ӯ ҳамроҳ бо дӯстонаш дар ин хушҳолӣ иштирок дорад. ӯ медонад ки дар ин маросим бо Шоҳкарим Ал-Ҳусайн имоми мазҳаби Исмоилия дидор хоҳад кард. дидор маросими муқаддасест ки пайравон бо имоми худ мулоқот мекунанд. ин рӯз ҳама ба ҷамоатхона омада ва дидорро нигоҳ мекунанд ба тариқи шабакаҳои интернетӣ. мо ба мо нишон метиҳанд ки чӣ хел дидор мегузарад. ва соли 2018 дидор дар Португалия гузашт ва мо хеле интизор ҳастем ки ин рӯз онро ба тариқи шабакаҳои интернетӣ моро нигоҳ кунад. волидайн мехоҳанд насли наврас аз ҳузури имом дар зиндагии пайравонаш бидонанд. ба мо ёрдам мекард, ай кушнагӣ моро чӣ кард, наҷот дод. ҳоло беш аз 200 000 пайрави мазҳаби Исмоилия дар вилояти Бадахшон ва Душанбе, баъзе аз навоҳии вилоятҳои Хатлону Суғд ба сар мебаранд. дар Душанбе дар маркази исмоилиҳо гурӯҳе аз онҳо бо фарзандони худ 60-солагӣ ба тахти имомат нишастани шоҳзода Карим Оғохони 4 49-мин пешвои динии худро ҷашн гирифтанд.